дар доираи рақобатҳои даври даҳуми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум, тимҳои панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Динамои шаҳри Душанбе майдондорӣ намуданд. Вохӯри тимҳои мазкур дар варзишгоҳи ба номи Уктам Мамадови ноҳияи Балхӣ сурат гирифта, бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. нахустин шуда ҳисоби бозиро футболбозони дастаи Динамо боз намуданд. ҳуҷумкунанда рақами 9 Давлатзода Хуршед аз як партофти саривақтии ҳамдастааш моҳирона истифода бурда, тӯбро бо сар дохили тури дарвозаи дастаи панҷшер гардонид ва бо ҳамин қисми аввал 0-1 ба анҷом расид. қисмати дуюм бисёр ҷолибу дидани ва пуршида сурат гирифт. бозингарони соҳибони майдон барои ҳисоби бозиро баробар намудан тез-тез ба ҳуҷум мегузаштанд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 65-уми дидор капитани дастаи панҷшер рақами 8 Маҳмуд Ғайёров лаҳзаи хуби ба амал омадаро самаранок истифода бурда, хати дарвозаи дастаи Динаморо рахна сохт ва тимашро аз бохт наҷот дод. дар даври даҳум мо дастаи Динамо яке аз дастаҳои пурқуввати Лигаи Якум мебошад. бозингарои хуб ҳастанд ҳамаш. дар майдони худ қабул кардем. худатон дидед ки ҳаво чӣ хел гарм буд. бозингаро ба ин таъсири калон расон. чӣ бозингарои мо чӣ бозингарои бароим ба фикрам ман хиёл мекунам ки он бозие ки мо мехостем бозингаро нишон дода натонистанд. ба ҳар ҳол ба ин нигоҳ накарда қуввашона бисёр сарф кардан. ҳисоби қувва бисёр сарф кардем. мо ай бозингарои розӣ як камбудӣ дорем, дар пеш гол зада наметавонем. ҳамин камбудӣ бо нақшаи худро бозид, барои ин бозӣ мусовӣ шуд. ҳар ду дастаам бозии хуб нишон доданд. ҳар ду дастаам мехостанд ки ғалаба ба даст биёранд ва кӯшиши бисёр доданд. чӣ хел ки мо дидем ҳариф ҳам метавонист ғалаба ба даст биёрад ва инчунин мо ҳам вазъиятҳои гозанӣ ки мо доштем мо натонистем истифода бурда. хай футбол аст, бозӣ дуранг анҷом ёфт. даври меомадагӣ мо дар майдони худ дастаи Гулистонро қабул мекунем.